Короче, Степа, Озима музикара мемонам, ты боя да пеши камера бугуи. Йоу, йоу, йоу. Ба ма да пеши камера медавам хидма нишон метам барои ки ма нимта талант дорам. Тайёрӣ? Ho, Агар не сараш кем. yo, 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 Аҳа, аҳа, yo, аҳа, аҳа, yo, аҳа, аҳа, yo, аҳа, аҳа, yo. аҳа, аҳа. Ай, миёнаме. Дед, ты даҳиҷа чӣ кор мекунӣ? Ҳичи не, ма дидам камерара гирифте, подвал омаде, хай шумо кӯдак несте, ку бо ма гуфтам духтаро дига наметаҳантон. Некем кашидан мефоратон носа. Не, Боби, мо реперем, барои реперски группа тайёрӣ дидестем. Перски группа? Батл мезане қати талпа. Иде она чӣ мефаҳмай реп? Ором бош, Степа, и буд олдскули реп. О, рифмои мо ба чиста олдскул. Рифмои шумо пул ва стул. Боби, ты чӣ мефаҳмӣ ай мактаби нав? Хубтараш қарабои тагир торад кани рав. Як Райдер, фаҳмондаи тайлоқ, киёзи мехира да сараш тиёқ, бе ягон намёк. Корочи, Зафар, охи Райдер, ма мегирам и камерара. Охи, Боби, мо подписчикои канали Бародарон ТВ да ваъда додем ки бега клип меша. Ма бачаи ноболиғ, ма ози айдаани ту ҳамитари гапа фаҳмидам. Агар клип дар кортон боша, рафтем ай қафои ма. Бози ма сиёмкатон мекунам ай анаму баландӣ. Барои чӣ? Фикр куне ки ай вертолёт сиёмкатон кардестам, чӣ хеле ки шумо ҷавоно мегӯен харай. Райдер, бояд ма ваҳдат барам, шав шид. Кинг-Конг бест, ма даиҷа ранги лохо тоқа наместам. Мотор сарш ки. Гӯш кун, дед, овози ма то ӯ ҷара намерава. Чӣ мегӣ? Мегӯм овози ма то ӯ ҷара намерава. Шумора намешнавам. Марам ҳами гапа гуфтаниям, овози мо то ӯ ҷара намерава. Чӣ дод задестӣ мехонӣ ё не? Йо, Аҳа, аҳа. йо. Бо мактаби нав меган. Ози бутулка да сар бихӯранд, баъд мефаҳманд олдскул кияй. Блин, Райдер, чӣ ба ин ролика да ютуб партофтӣ? Бо номи клипа як бор бин. Бачо мена, ты як бор просмотрша бин, ана ки точно популярный мешем. Гумша, ма мерам Street Stars. Ай ёдам баромад ки да хонаям. Май хезе. Денҷ.